Камера кардистам, ки шумо нишон будам. Чо мекунем? Программа якм, мисол, программа Киви кошелёк медурем. Надошта бошем, скачать мекунем интернет программаша. Тамом, программа, дуруни программа медурем. Вақте ки якм бор дуромадем, мо дане ки номер телефонта бизан, мега регистрация ка мега. Мисол, ма ози номерои хама мезанам, номерои телефон дигама. Мисол, задем, дальше мекунем, окей мекунем. Да ҳамин рақамҳо мега сообщение мия. Да ҳамин рақамҳое ки задем, сообщение мия. Да ҳамин рақамҳо сообщение ки омад, сообщениеро дар ҳамун ҷо мезанем, ҳамун рақамҳои сообщение омагира мезанем. Ози аввал бидуроя, нишон метам. Хеле надуромад, ин инҷа мебуроя, мега, мисол, ҳамин рақамҳода сообщение рафтак. Ҳамун сообщение ки омад, мезанемиш. Мисол, ама 6227 омада буд. Баъд иҷа да парол ягонта придумать мекунем. Гуфтага, придумать парол. Вақте дуромад, регистрация кардӣ, худат якм парол мемонӣ. Мисол, ма пароли худма мемонам. Чизе форад мемонӣ, парола мемонӣ айдили худат. Мисол, ма мондем на худма. Тамом, парола мондем, уже регистрация шид. Тамом, дуруни Киви кошелёк дуромад. Инами Киви кошелёк уже. Мисол, мо якам дуромадем, мисол, Киви кошелёк да, инами Киви кошелёкай. Дальше чо мекунем? Барои ки, мисол, мо Киви кошелёк мон бояд идентификация кунем. Барои пул гузарондан мо бояд Киви кошелёк идентификация кунем. Мо основной статус дар кора, инами статус мо дар кора, ки мо надорем, шо мо, яъне ки минимальный ай. Чо мекунем? Телеграм медорем, бародаро. Телеграм да уже ма ссылка шалакай парафтагиам. Ҳанами барои инами ссылка ки мебинем, дастам рафтаст болошдаку, ҳамира ме копировать мекунем. Унаму рест залог менависондаку, ҳама хича тоқа копировать мекунем. Инами ссылкара дидин, унамро хича копировать мекунем. Ҳозир ман мефаҳмонам барои чӣ. Вақте ки копировать кардем, идентификация кардан да, нигоҳ кунед, основной статусда муда бояд паспортный данные дар кора. Паспортный данные одаме ки, мисол, ай Россия, гражданин Россия, ҳамура бояд ҳаминҷа бизанем. Мо, мисол, ки мо тоҷикем, моро намешавад ҷа, мисол, ай худмона бизанем, фамилия, имя, отчество, дата рождения ё ки серия номи паспорт. Барои мо бояд одамеро биёем, ки, мисол, гражданин Россияра, ки, мисол, маълумотҳои паспорти ҳамура биёем. Барои мо бояд ҳамира ссылка скопировать кунем. Ҳамишам бо хромда поиск метем. Ҳозир ман айлам мефаҳмам барои чӣ. Вақте ки поиск додем, и палатаи ки як палатаи Россия, Федератсия Россия, ки дар инҷода, мисол, паспорт данные, мисол, граждании худаш ҳастай. Ҳамун ссылкара, ранги ҳамое ки хеле нишон додам, ссылкаи дигарира, ҳамира ҳам хел поиск метем, ҳаминҷа мебурояд. Чо мекунем? Пеш мебурем, информация о залогодателе байндайку, ҳамира меҷиқем. Инҷа мебурояд ном, фамилия, отчество мебурора. Мо бояд просто так айдили химо ном, фамилия русера бизанем, ки, мисол, ҳамҷода мо монемш, ном, фамилия русӣ боша. Мисол, фамилия, ном фарқ надорад, чизе боша. Ма иҷа бо бисёр одамо нафаҳмидаанд. Ма иҷа ки номои русира ки дар инҷа партфтам, номои рус, ном ва фамилияи русӣ гуфтагим. Ҳаминҷа дунуш медорем айбаншон. Мисол, любой ном, фамилия ки, мисол, химо мехоҳем, амра выбор мекунем. Иҷа, бародаро, мисол, я тараф шуда, ма фамилиёра ҷо кардагиам. Тарафи даст чап фамилия, паш ном. Любой фамилияро аввал мегирем. Мисол, фарқ надорад, любойша выбор мекунем, комеш ки маъқултай. Инҷа, мисол, яча выбор ки, мисол, ма яча мегирем, нависили мегирем, копировать мекунам. Бошта копировать мекунем, фамилияда менависем ҳамура. Якамда мемонем, якамш фамилия, димишда бо, мисол, ипара номоа комеша мефорад, фарқ надорад, любой фамилия, нома инҷа выбор ки, ҳаминҷа фамилия, нома мезанем. Вақте фамилия, нома задем, найти мекунем, яъне ки ба ҳамин, фарқ надорад, дуташа мезанем, найти мекунем. Ба ҳамин ном одам мекунем да, ба ҳамин ном, фамилия. Ина уже ози боша, агар ба ҳамин ном, фамилия мебурояд списка одамо. Ина, бародаро, ба ҳамин ном, яъне ки панҷ шашта буромад. Мо чо мекунем? Ҳамин последний дагиша, ахирон, ахирон дагиша ози бест нишон метавам. Болои нами история изменений нависондагиай ку, нами лави лав сирхак, нами лави лав да рақамуда мемонем, история изменений да меҷиқем. Ҷиқидем, инҷа да рақамо мебуроя, 27.12.2016 ку. Болои ҳаму 27.12.2016 да меҷиқем, яъне ки файла уже скачать мекунад, паспорт данные ҳам одама скачать мекунад. Тамом, скачатьш мекунем, уже ина худаш даромад. Мо гуфтем, ки паспорт данные дар корам буда. Мисол, ина баромад Василий, ина ном, фамилия, отчество, дата рождения, серия номи паспортш баромад. Мода ҳами данныеш дар кора, ки дар инҷа, мисол, фамилия, имя, отчество, дата рождения, серия номерда бумонемш. Чо мекунем? Якам фамилияша мегирем, копировать. Якам фамилияша ку копировать кардем, дар фамилия мемонемш, вставить мекунем. Дуюм номуш, номуша копировать мекунем. Ирина буд, ки буд, копировать мекунем, дар номуш мемонемш. Отчествошам, яъне ки, копировать мекунем, бо дар инҷа мемонемш. И дигариш дата рождениша. Ина дата рождениша ҳамун хел, мисол, дата рождениша копировать мекунем. Копировать кардем, бо ҳаминҷо ҳамун хел мемонемш. Серия номи паспортша, бародаро, ина инҷа мегирем, паспорт гражданин Федератсияи Россия. Дидем, ахир за рақамоша ку, ин рақамош серия номи паспортша. Ҳамин рақамора тоқа копировать мекунем. Як ҳам хелам баётон бумона бунависеншам меша. Мисол, копировать шон накунем, хайм худтон медонем. Тамом, мемонем, подтвердить мекунем. Яъне ки мо ҳама имера пур кардем, мисол, ном, фамилия, отчество ша, ки инҷа, мисол, ҳам туғри ба ҳами кардемаш, ҳамаша қоидавӣ. Тамом, подтверждать мекунем. Агар ҳамин ном холӣ боша, яъне ки идентификация Киви кошелёк и мо меша. Агар набоша холӣ, бо ном мекунем. Ина мисол мебинем, ин номи мо холӣ будай, подтверждать мекунем. Уже яъне ки мо статус основной мегирем. Ном холӣ будай, ба ин ном, яъне ки кличка Киви кошелёк шудагӣ набудай, ба ин хотир ай мо шид. Уже ина мо основной статус гирифтем. Вақте ки агар шумо, мисол, номи худтона монден, агар нашид, значит, ба он ном одам ҳуй кагиай, бо ай сарака я номи дига выбор кунем. Ина мо основной статуса гирифтем.